дар соли дуввуми пандемияи коронавирус ҳаҷми сармоягузории хориҷӣ ба иқтисоди тоҷикистон дар ҳоли афзоиш будааст. Саъди Қодирзода, раиси Кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Тоҷикистон бо эълони ин хабар гуфт, бо ин вуҷуд таъсири пандемия ба бахшҳои гуногуни иқтисодиёт эҳсос мешавад. طبق маълумотҳои оморӣ дар соли 2021 ба ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 700 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки қариб 8.1 миллиард сомониро ташкил медиҳад, ворид гардидааст ва нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 қариб як 68% зиёд мебошад. Афзоиш аз ҳисоби воридоти сармояи мустақими хориҷӣ бошад, ки аз ҳама муҳими мебошад 342.2 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 қариб 2.1 маротиб зиёд мебошад. чин бо ворид намудани 210 миллион доллар сармояи мустақим ба иқтисоди Тоҷикистон ҳамоно дар ҷои аввал қарор дорад. Эрон, Туркия, Швейтсария, Фаронса, Кипр ва Бритониёи Кабир аз сармоягузорони аслии мустақими хориҷӣ ба Тоҷикистон ба шумор мераванд. Агар аз рӯи тақсимоти соҳавӣ гӯем, асосан ин ба соҳаи истихроҷи маъдан ва истеҳсоли коркард, сохтмон ва дигар соҳаҳо рост меояд. ба қавли раиси Кумитаи сармоягузорӣ, дар соли 2021 барои дастгирии соҳибкорон аз сӯи ташкилотҳои қарзии молиявӣ 8.8 миллиард сомонӣ қарз пешниҳод шудааст, ки нисбат ба як соли пеш 26% бештар будааст. ин дар ҳолест, ки дар соли 2021 нисбат ба як соли пеш 3500 субъекти соҳибкорӣ бештар сабти ном шуда, 20,000 субъекти соҳибкорӣ кори худро қатъ кардааст. Кумитаи сармоягузорӣ далели аслии қатъ шудани кори соҳибкоронро марбут ба рақобатнопазирӣ, низоми ноустувори молӣ ва таъсири омилҳои берунӣ ном бурданд. Аммо коршиносон сабаби барҳамхӯрии кори соҳибкоронро ба дигар омилҳо рабт медиҳанд. як сабаби рақами як ин мавҷуд набудани ягон намуд дастгирӣ барои соҳибкорон. шарт нест ки ба онҳо ягон субсидия, ягон маблағ гузориш карда шад. Агар ки ягон сабукии фискалӣ, яъне ки сабук кардани фишори андозӣ мебуд, соҳибкорон шумораи ками онҳо фаъолияти худро қатъ мекарданд. аз сабаби он ки баръакс фишори андоз баланд буд, фишори фискалӣ баланд буд, ин яке аз омилҳоаш. дигар омилаш ин ноустувор будани асъори дохилӣ, асъори сомонӣ. ҳарчанд мақомот шароити мусоиди фазои сармоягузориро аз омилҳои вуруди сармояи бештар ба кишвар меноманд, вале соҳибкорону тоҷирон борҳо аз андозҳои гарону санҷишҳои беасос ва эҷоди дигар монеаҳои сунъӣ аз сӯи идораҳои марбута шикоят кардаанд. тибқи иттилои расмӣ, дар Тоҷикистон 338 000 субъектҳои соҳибкорӣ расман сабти ном шудаанд.